аввалин маротиба дар минтақаи аврупо намоиши нигораҳои таърихии тоҷикистон таҳти унвони тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ дар осорхонаи миллии ҳунарҳои осиёии гимеи шаҳри парижи ҷумҳурии фаронса бо сарпарастӣ ва иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии фаронса муҳтарам эммануэл макрон 13 октябри соли 2021 ифтитоҳ гардида буд. Très bien. дар муддати 3 моҳ таъриху тамаддуни ғанӣ, мавзеъҳои таърихӣ, осори фарҳангию ҳунармандии қадимӣ, санъати нотакрори миллати шарафманди тоҷик ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ бори дигар ба ҷаҳониён муаррифӣ гардид. дар ин муддат баҳри муаррифии таъриху тамаддуни бою қадима ва санъати нотакрори миллати тоҷик дар осорхонаи миллии ҳунарҳои осиёии гимеи шаҳри парижи ҷумҳурии фаронса наздики 300 ёдгорӣ аз даврони атиқаи таърихи тоҷик то замони муосир аз осорхонаи миллии тоҷикистон ва осорхонаи миллии бостоншиносии тоҷикистон дастрас шуда тавассути онҳо тамоми зебоиҳои табиӣ ва таърихи нотакрори халқи тоҷик ба мардуми аврупо пешниҳод карда шуд. ҳамчунин дар намоишгоҳ осори гаронбаҳои таърихи ниёгони миллати тоҷик аз осорхонаи британияи кабир ки бо номи хазинаи амударё маъруф аст ба намоиш гузошта шуда буд. дар як қисмати намоишгоҳ нигора ва наворҳо оид ба мавзеъҳои таърихию сайёҳии тоҷикистон, сарвати нодири таърихӣ ва фарҳангии миллати тоҷик ҷой дода шуда буд. эҳёи арзишҳои миллӣ ва ҳифзу тарғиби ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ барои баландбардоштани рӯҳияи ватандӯстию ватанпарастӣ ва худогоҳию хештаншиносии мардум, хусусан наврасону ҷавонон бисёр муҳим мебошад. моҳи октябри соли ҷорӣ аввалин бор дар минтақаи аврупо намоиши нигораҳои тоҷикистон таҳти унвони тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ дар осорхонаи гимеи фаронса баргузор гардид. дар давоми 3 моҳ таъриху тамаддуни ғании миллати шарафманди тоҷик мавзеъҳои таърихии сарзамини мо дар асрҳои гуногун осори фарҳангию ҳунармандии қадима ва санъати нотакрори халқи тоҷик ба мардуми аврупо муаррифӣ мегардад. миллати тоҷик тамаддунофар буда дар таърихи умумии инсоният мақоми шоистае дорад. намунаҳои пешниҳодшуда дар намоишгоҳ имкон дод ки мардуми аврупо бо дидани осори гаронбаҳо ҷаҳони маънавии худро оид ба давраҳои гуногуни таърихии миллати тоҷик ва имрӯзи тоҷикистони соҳибистиқлол ғанӣ гардониданд ки ин замина мегузорад ба рушди ҳамкориҳо дар бахшҳои мухталиф. хусусияти хоси намоишгоҳ дар он аст ки осори ба маъраз гузошташуда аз ҳудуди имрӯзаи ҷумҳурии тоҷикистон бозёфт гардидаанд. фарҳанг ҳамчун омили асосии тарбияи маънавию ахлоқии ҷомеа ва муаррифгари таърих пас аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон таҳти таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта дар ин даврон вобаста ба рушд ва ҳифзи таъриху фарҳанг ва тамаддуни миллати кӯҳанбунёди тоҷик иқдомоти зиёде амалӣ гашт. дар замони муосир махсусан дар шароите ки бархурди тамаддунҳо ва арзишҳои гуногуни фарҳангӣ торав шиддат мегирад, омӯзиши амиқи таърих ва тарғибу ташвиқи мероси ғании таърихию фарҳангӣ яке аз роҳҳои тарбияи таҳаммулпазирӣ мебошад. воқеан таърихи қадимаи халқи тоҷик ва мероси гаронбаҳои моддиву маънавии гузаштагони мо аз ҷумла ёдгориҳои таърихӣ бузургтарин мактаби худшиносӣ барои ҳар як фарди ҷомеа, махсусан наврасону ҷавонон аст. мардуми мо аз замонҳои қадим то ба имрӯз ба оину суннатҳои миллӣ ва арзишҳои аҷдодии худ арҷ гузошта барои эҳёву ғановатманд гардонидани онҳо ва дар миёни аҳли ҷомеа густариш додани маросиму ҷашнҳои бостонии хеш пайваста саъю талош менамоянд. мавриди зикр аст ки робитаҳои фарҳангии тоҷикистон бо фаронса дар баробари дигар соҳаҳои ҳамкорӣ бар пояи меъёрҳои байналмилалӣ ва эътирофи манфиатҳои ҳамдигар асос ёфта дар ҳоли рушди мунтазам қарор доранд. баргузор намудани намоишгоҳ дар осорхонаи миллии ҳунарҳои осиёии гимеи шаҳри парижи фаронса низ дар доираи таҳкими муносибатҳои ҳамкории ду кишвар дар бахши фарҳанг роҳандозӣ гардида ин тадбири нек ба тавсияи минбаъдаи ҳамкориҳо мусоидат мекунад ки ин сарчашма мегирад аз ташаббусҳои некбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии фаронса муҳтарам эммануэл макрон. хуш омадед ба париж президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон.
хушнудам ки имрӯз ҳамроҳ бо шумо намоишгоҳи тоҷикистон дар сарзамини дарёҳои тиллоиро дар музеи миллии ҳунарҳои осиёӣ музеи гиме дар маркази пойтахти мо тамошо кунам. Ин намоишгоҳ дастоварди заҳмати чандинсолаи бостоншиносону музейгардонҳои тоҷику фаронсавӣ аст. ман бо ифтихор ин кори муштараки ду кишвари моро табрику таҳният мегӯям. баргузории силсилаи чорабинҳои фарҳангии дирӯзу имрӯз дар маркази фарҳанги аврупоии шаҳри Париж барои мо рӯйдоди муҳим ва хотирмон мебошад. масо рамзист ки онҳо ба давраи таҷлили 30 солгарди истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон рост омаданд. тавре маълум аст, тоҷикон миллати тамаддунофару фарҳангӣ буда дар таърихи башарият ҷойгоҳи муносибе доранд. албатта давраи давлатдории навини тоҷикон дар муқоиса бо таърихи беш аз 6000 солаи халқи кӯҳанбунёди тоҷик ва анъанаҳои ватандориву тамаддунсозии он муддати чандон тӯлонист. аммо барои мардуми шарафманди мо муҳим он аст ки ин давра марҳалаи санҷиши таърихӣ, такмили худшиносиву худогоҳии миллӣ, ҳифзи марзубум ва умуман мавҷудияти давлату миллат, таъмини сулҳу субот ва эҳёи давлатдории миллӣ мебошад. дар замони муосир махсусан дар шароите ки бархурди тамаддунҳо ва арзишҳои гуногуни фарҳанги тораф шиддат мегирад, омӯзиши амиқи таърих ва тарғибу ташвиқи мероси ғании таърихию фарҳангӣ яке аз роҳҳои тарбияи таҳаммулпазирӣ мебошад. воқеан таърихи қадимаи халқи тоҷик ва мероси гаронбаҳои моддию маънавии гузаштагони мо аз ҷумла ёдгориҳои таърихӣ бузургтарин мактаби худшиносӣ барои ҳар як фарди ҷомеа, махсусан наврасону ҷавонон аст. мардуми мо аз замонҳои қадим то ба имрӯз ба оину суннатҳои миллӣ ва арзишҳои аҷдодии худ арз гузошта барои эҳёу ғановатманд гардонидани онҳо ва дар миёни аҳли ҷомеа густариш додани маросиму ҷашнҳои бостонии хиш пайваста саъю талош менамоянд. таърихи ЮНЕСКО ва Тоҷикистон ин таърихи мероси моддӣ ва ғайримоддӣ аст ки пайдоиши онҳо бо инсоният ва бо шаҳри бостонии Саразм алоқамандии зич дорад. Саразм шаҳри истисноӣ ва бебаҳо на танҳо барои Тоҷикистон, балки барои тамоми башарият мебошад. зеро маҳз дар Саразм аввалин шаҳракҳои аҳолинишин дар қораи Осиёи марказӣ 5500 сол пеш дар ҳудуде ки ҳамеша дар минтақаи геостратегии Осиёи марказӣ буд ба вуҷуд омаданд. бо вуҷуди ин, он инчунин ба ман манзараи бошукӯҳи кӯҳҳои Помирро хотир нишон мекунад ки ҳанӯз соли 2013 ба феҳристи мероси ҷаҳонӣ шомил гардиданд. ин роҳҳои роҳи абрешим, кӯҳҳо, маҳалҳои диданбоб, онҳо мисли ҷавоҳироте ҳастанд ки бояд нигоҳ дошта шаванд, интиқол ёбанд ва то ҷаҳониён аз онҳо дарак ёбанд. тибқи иттилоъ ҳар моҳ аз намоиши нигораҳои таърихӣ таҳти унвони тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ дар осорхонаи миллии ҳунарҳои осиёии гимеи шаҳри Парижи ҷумҳурии Фаронса 12-13 ҳазор нафар сокинони ҷумҳурии Фаронса ва дигар кишварҳои Аврупо дидан мекарданд. ҳар нафаре ки аз намоиши мазкур дидан намуд, ба хубӣ пай бурд ки ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари барои сайёҳӣ ҷолиб буда, дар баробари мероси ғании таърихию фарҳангӣ ва захираҳои табиии худ инчунин зарфияти воқеӣ барои ҷалби теъдоди зиёди сайёҳони хориҷӣ низ дорад. ман мехостам шумоёнро аз як гӯшаи ин намоишгоҳ шинос кунам. он бозёфти нодиртарине ки мебинед таърихи 5500 сола ва он ба шаҳраки қадимаи Саразм тааллуқ дорад. ман Валерий Залеский, нигоҳдорандаи коллексияҳои Чин ва Осиёи марказии осорхонаи ҳунарҳои осиёии ГИМЕ мебошам, ки то ин дам ҳамзамон ба ҳайси комиссари намоишгоҳи нигораҳои таърихии Тоҷикистон фаъолият намудам. ҳадаф аз кори ман ин интихоб ва ҳуҷҷатгузории нигораҳо, таҳияи аксҳои онҳо, сипас дар ин асос коркарди тамоми маводи зарурӣ бо шумули хронология, мақолаҳои муаллифон, тақсимоти матнҳо, библиография, харитаҳо,
консепсияи илмию амалӣ барои тартиби каталог буд, ки ҳамаи инро дар ҳамоҳангӣ ва роҳбарии умумии директори осорхона хонум Софи Макарио анҷом додем. Яке аз корҳои муҳим низ ин дар асоси каталог таҳриррезӣ намудани сценографияи намоишгоҳ буд, аз қабили оне ки чӣ тавр ва ба кадом тартиб нигораҳо дар толору равзанаҳо бояд ҷобаҷо гузорӣ шаванд. дар маҷмӯъ корҳои мушаххас ва ба тафсили зиёде буданд, ки мо бо коршиносони осорхона ва дар ҳамкорӣ бо шарикони тоҷики хеш онро муваффақона ба сомон расонидем. тариқи ин намоишгоҳ мо тавонистем ҳадафмандона нишон диҳем, ки то чӣ дараҷа таърихи мардуми тоҷик қадима ва мушкилу пурпечтоб аст. қадима будани он бо рушди тамаддуни нахустини шаҳрӣ дар Осиёи Марказӣ дар мисоли шаҳраки қадимаи Саразм собит гардидааст. печидагии таърихи тоҷикон дар он ифода меёбад, ки ин кишвар таърихан маркази васлшавии тамаддунҳои зиёде буда дар қалби Осиёи Марказӣ ҷой гирифта, дар меҳвари олами атиқа ва асримиёнагӣ қарор гирифтааст. он дар гузашта набарду забткориҳои давлатҳои ғарбро паси сар кард. оғоз аз ҳахоманишиҳо ва юнони Искандари Мақдунӣ то давлати Сосониён, сипас арабҳо ва аз шарқ аз тарафи муғулҳову сакоиҳо ва кушониён мавриди фатҳ қарор гирифта буд. қадима будани он бо рушди тамаддуни нахустини шаҳрӣ дар Осиёи Марказӣ дар мисоли шаҳраки қадимаи Саразм собит гардидааст. печидагии таърихи тоҷикон дар он ифода меёбад, ки ин кишвар таърихан маркази васлшавии тамаддунҳои зиёде буда дар қалби Осиёи Марказӣ ҷой гирифта, дар меҳвари олами атиқа ва асримиёнагӣ қарор гирифтааст. он дар гузашта набарду забткориҳои давлатҳои ғарбро паси сар кард. оғоз аз ҳахоманишиҳо ва юнони Искандари Мақдунӣ то давлати Сосониён, сипас арабҳо ва аз шарқ аз тарафи муғулҳову сакоиҳо ва кушониён мавриди фатҳ қарор гирифта буд. ҳамин тавр ин кишвар тамоми он мероси ғании таърихӣ ва фарҳангӣ то ин дам ба мо ношиносро дар худ тамаркуз намуда, дар минтақаи давлатҳои туркзабон ягона меросгари тамаддуни форсизабон мебошад, ки ин боиси таваҷҷӯҳ аст. лаҳзаҳои муаррифии намоишгоҳи Тоҷикистон санаи 13 октябри соли 2021 ба сарони давлатҳои Тоҷикистон ва Фаронса бароям хотирмон ва хеле ҳаяҷоновар буданд, чун бароям шарафи бузург буд ба меҳмонони олиқадр оид ба он маълумот диҳам. ҳақиқатан ҳам аз ҷониби президенти Фаронса маро худ таваҷҷӯҳи хоса дида мешуд, ки ӯ бевосита онро аз ҷумла иброз дошт. ҳангоми дидан аз намоиши ҷолиби Тоҷикистон ӯ бешитоб ба нигораҳо ва тафсилоти он диққати махсус медод, ҳолон ки аз рӯи талаботи ташрифот ин маросим бояд хеле зуд сурат мегирифт ва ман ҳамчунин умедворам, ки президенти Тоҷикистон низ аз кори ин намоиш имкони ба ҷаҳониён муаррифӣ гардидани нигораҳои нотакрори таърихи халқи тоҷик қаноатманд ҳастанд. ман хеле шодам, ки бо намоишгоҳи Тоҷикистон шинос шуда истодаам. фарҳанги кишвареро омӯхта истодаам, ки ҳеҷ гоҳ дар борааш намедонистам. он бароям кашфиёти беҳтарин гардид. маро ганҷинаҳои таъриху маданияти Тоҷикистон, нигораву тафсилоти хурдтарини таърихи халқи тоҷик дар ҳайрат гузоштанд. пеш аз ҳама ҳавасмандии ман барои дидан кардан аз ин намоишгоҳ дар осорхонаи санъатии осиёии ГИМЕ, ин шавқмандии ман ба коллексияҳои ин осорхона мебошад. ин осорхонаи дӯстдоштарини ман дар Париж аст. аз ҷиҳати дигар ман дар нафақа ҳастам, вақти зиёде дар ихтиёр дорам ва шунавандаи курсҳои донишгоҳи Пантеон, Сорбон ва осорхонаи Лувр мебошам. ва дар доираи ин курсҳо ман ба давраи эллинистӣ, аҳди Искандари Мақдунӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир дорам.
ва дигар ҷанбаи ҷалбкунанда он аст, ки ман оид ба ин минтақа маълумоти кофӣ надоштам. тавре яке аз гӯшаҳо зикр гардида буд, тоҷикистон давлати навбунёд аст, ки оғози солҳои 90-уми асри гузашта мустақил гардид ва аз ин рӯ ман мехостам аз таърихи он дар робита ба бахшҳои боиси таваҷҷӯҳам воқиф гардам. ҳамин ҳастанд ҷанбаҳои ҳавасмандии ман ба ин намоишгоҳи фавқулода зебои Тоҷикистон, ки ба ман хеле писанд омад. рӯзе ҳатман аз кишвари шумо дидан хоҳам кард. Bonjour, je suis venue au musée Guimet accompagnée d'une amie qui m'a parlé. ман ба осорхонаи Гиме ҳамроҳи дӯстам омадам, ки намоишгоҳи Тоҷикистонро ба ман тавсия дод, кишваре ки ман онро на он қадар хуб медонистам. ҳоло хеле хушнудам ва як олам таассурот бардоштам, ки бо тамоми бойгарии таърихӣ ва нигораҳои ҷолиб ошно шудам. хусусан давраҳои гуногуни таърихи халқҳои маскуни минтақаҳои давлати шумо. бароям ҳамаи ҷанбаҳои намоишгоҳи Тоҷикистон хело маъқул шуданд. он хело зебову муҳташам аст. ман албатта агар боз дар ин мавзӯъ дигар намоишҳо шаванд, аз онҳо дидан хоҳам кард. таърихи кишвари шуморо беҳтар хоҳам омӯхт. ман басо хушбахтам, ки аз ин намоишгоҳи муаррификунандаи таъриху фарҳанги Тоҷикистон дидан мекунам. он фавқулода ва басо ғайриоддист. ман худ аз чин ҳастам, аммо қариб 30 сол дар шаҳри Париж зиндагӣ мекунам. ман таърихи Чин ва Осиёи Марказиро омӯхтам ва бароям ҳамеша қобили таваҷҷӯҳ аст, ки оид ба таърихи Тоҷикистон, ҳамсоякишвари хеле наздики Чин, иттилои бештаре пайдо кунам. ин намоишгоҳ ба ман бо ҳамсарам имкони хубе фароҳам овард, то аз тамаддуни қадимаву ғании тоҷик, ки феълан ҳам хеле фавқулода мебошад, беҳтар бохабар шавем, хосатан бо инобати оне, ки ҳам Хитой, Тоҷикистон ва Фаронса ҳама давлатҳои дар масири роҳи бузурги абрешим қарор дошта ҳастанд. ташаккури зиёд барои ташкили чунин як намоишгоҳи беназир оид ба Тоҷикистон. салом, ман Ҷоэл де Перрие, шаҳрванди Англия ҳастам. ин намоишгоҳи Тоҷикистон хеле ҷолибу завқовар аст. хеле хуб кор кард ва таҳия гардидааст, ки бо нигораҳои пурҷалол ба намоиш гузошта шудааст. барои ҳамаи онҳое, ки китоби Питер Франкопенро оид ба роҳҳои нави абрешӣ мутолиа кардааст, хеле ҷолиби таваҷҷӯҳ аст, ки кулли ин нигораҳоро дидан намоянд. фарҳангу динҳо ва забонҳои гуногун дар ин қисмати фавқулодаи ҷаҳон ба ҳам васл ва омехта шуда, таърихи ҳокимияту фаъолияти пайдарҳами сулолаву мамлакатҳои мухталиф хеле диққатҷалбкунанда аст ва дидани маҳсули захираҳои табиӣ, тилло, сангҳо ва металлҳои қиматбаҳо, ки дар ин минтақа молики он буд, ҳамаи он ашёву маснуоти зебое, ки коркард мешуданд, қасрро дар тааҷҷуб мегузорад. хусусан дар он давраҳои сулолаҳои пайҳам оянда ва ҷангу набардҳои он марҳилаҳои таърихӣ. зебогӣ ва такмили он нигораҳо, ҷавоҳирот ва ороишоти истеҳсолшуда беҳамто ҳастанд. масалан, теғу табар ва асбобҳои ҷангӣ. ҳақиқатан намоишгоҳи ҷаззобу бемислест, ки дидан аз он вақти зиёдеро талаб хоҳад кард. ба ҳаматон дидан аз онро тавсия медиҳам. ман Катя Моле, мудири шуъбаи намоишгоҳҳо ва барномарезии осорхонаи Гиме ҳастам. намоишгоҳи Тоҷикистон дар осорхонаи ҳунарҳои осиёии Гимеи шаҳри Париж аллакай қариб 8 сол мешавад, ки ташаббуси баргузории он дар давраи роҳбарии ин осорхона таъин шудани хонум Софи Макариёв ба миён омада буд. хушбахтона, инак шумо шоҳиди доиршавии ин намоиши бесобиқа дар давоми 3 моҳи охир ҳастед. шумораи ташрифовардагон ба намоишгоҳи Тоҷикистон хеле зиёд аст. фаронсавиён ҳамакнун мероси таърихии халқи тоҷикро, ки дар гузашта оид ба он иттилое надоштанд, дарк намуданд. фарҳанги дигар, тамаддуни наверо барои худ кашф карданд. хосатан барои ин мақсад мо боз рӯзи Тоҷикистонро дар муассисаамон барпо намудем ва ман фикр мекунам, ки ҷомеаи тоҷик аз он қаноатманд аст, ки осори гаронбаҳои таърихию фарҳангии он
берун аз ҳудуди тоҷикистон дар арсаи аврупо ва умуман ҷаҳон муаррифӣ гардид. вобаста ба таҷрибаи ҳамкорӣ ман якуни мо дар тоҷикистон қарор доштам ва бо шарикони тоҷики хеш мо машғули бастабандӣ сипас интиқоли нигораҳои таърихӣ аз кишвари шумо ба фаронса будем. мамлакати шумо беҳад сарзамини биҳиштосову мардумаш меҳмоннавоз, соҳиби осори нестандарҷаҳон аст. маро тоҷикон хеле хушпазироӣ намуданд. ҷумҳурии тоҷикистон дар осиёи марказӣ дорои беҳтарин ва бештарин имконият барои рушди сайёҳӣ буда, мувофиқи рейтинги ҷаҳонии мамлакатҳо дар қатори кишварҳои ҷолибтарин барои боздиди сайёҳон ва мувофиқи таҳлилҳои созмони умумиҷаҳонии сайёҳии созмони милали муттаҳид, кишвари пешсафтарин дар самти сайёҳии рушдёбанда ворид гардидааст. дар намоишгоҳ мардуми аврупо бо санъати меъмории миллӣ, расму оин, таъриху тамаддуни оламшумули миллати тоҷик, табиати мафтункунанда, захираҳои бузурги об, имкониятҳои сайёҳӣ, кӯҳҳои баланд, дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва дар маҷмӯъ аз таърихи оламшумули миллати тоҷик бархурдор гаштанд. ҳамаи ин собитгари он аст ки миллати тоҷик дорои таъриху тамаддуни кӯҳан буда, мероси тамаддунофари миллати тоҷик омӯзанда мебошад. дар ин росто пас аз соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон, ҳукумати мамлакат барои фатҳи музаффариятҳои бештар ва муаррифии ин ганҷинаи таърихӣ пайваста чораҳои мушаххасро амалӣ месозад. таъкид кардан бо маврид аст ки осорхонаи ҳунарҳои осиёии гиме охирҳои асри 19 аз ҷониби сарватманди саноатчӣ Эмил Гиме таъсис ёфтааст. осорхона бори аввал соли 1879 дар шаҳри Лион кушода шуда, баъдтар ба Париж интиқол дода шуд. дар осорхона яке аз бузургтарин нигораҳои Осиё ҷойгир мебошад. 8 январи соли 2022 маросими пӯшидашавии намоиши нигораҳои таърихии Тоҷикистон таҳти унвони Тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ дар осорхонаи миллии ҳунарҳои осиёии Гимеи шаҳри Парижи ҷумҳурии Фаронса баргузор гашт. дар маросими мазкур ходимони сиёсӣ ва намояндагони вазорату идораҳои Фаронса, хусусан вазорати Аврупо ва корҳои хориҷӣ ва вазорати фарҳанги ҷумҳурии Фаронса, олимону таърихшиносон, ҳунармандону тадқиқотчиён, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва намояндагони васоити ахбори оммаи Фаронса, инчунин аҳли илму фарҳанги тоҷики муқими шаҳри Париж ва масъулини сафорати Тоҷикистон дар Фаронса ширкат варзиданд. чорабинӣ таҳти раёсати ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода ва директори осорхонаи миллии ҳунарҳои осиёии Гимеи шаҳри Париж Софи Макариу идома кард. зимни он ҳамчунин нигаҳдорандаи коллексияҳои Хитой ва Осиёи марказии осорхонаи Гиме Валерий Залеский мазмуну муҳтавои асосии намоишгоҳи нигораҳои таърихии Тоҷикистон дар ин муассисаи бонуфузи Фаронсаро мухтасар ба ҳозирин муаррифӣ намуд. таъкид шуд ки мардуми Фаронса ва дигар кишварҳои Аврупо имкон доштанд аз бозёфтҳои таърихии саразми бостонӣ, тахти сангин, расмҳои деворҳои панҷакенти қадима, муҷассамаи машҳури ҷаҳон Аҷинатепа, қалъаи Кофарниҳон, ҳулбук, осори камёби аз тиллою нуқра сохташуда ва ғайра ки хеле нодир мебошанд дидан намоянд. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари соҳибфарҳангу ботамаддун густариши робитаҳои фарҳангӣ ва башардӯстонаро яке аз авлавиятҳои сиёсати хориҷии худ эълон намуда, ҳамкориҳои фаъолу самарабахши фарҳангию башардӯстонаро бо кишварҳои олам аз ҷумла бо ҷумҳурии Фаронса тавсия мебахшад. баргузории намоишгоҳи нигораҳои таърихии Тоҷикистон низ аз намунаи барҷастаи ҳамин ҳамкорӣ бо ҷумҳурии Фаронса мебошад. дар фарҷоми чорабинӣ бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори 30-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои саҳми арзанда дар рушди муносибатҳои фарҳангӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Фаронса, директори осорхонаи ҳунарҳои осиёии Гимеи шаҳри Париж Софи Макариу ва нигаҳдорандаи коллексияҳои Чин ва Осиёи марказии осорхонаи мазкур Валерий Залеский бо ордени дӯстӣ сарфароз гардонида шуданд. маросими пӯшидашавии намоишгоҳи нигораҳои таърихӣ таҳти унвони Тоҷикистон кишвари дарёҳои тиллоӣ ба анҷом расид, ки маҳсули солҳои тӯлонӣ ҳамкорӣ бо ҷониби Тоҷикистон буд ва барои шахсан ман ва ҳамкорам Валерий Залеский боиси шарафмандиву ифтихори бузург буд, ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
ما با مکافات عالی دولتی اردن دوستی سرفراز گردانیده شدیم و با استفاده از این فرصت مناسب میخواستم به حکومت و مردم تاجیکستان تبریکات و تمنیات صمیمانه‌ترین خویش را در راه رشد کشورشان به مناسبت سال نو میلادی رسانم. مطمئنم که در آینده باز هم تعداد بارها بیشتری سیاحان از سرزمین بهشت‌آسای شما دیدن خواهند کرد. برحق برایم این یک لحظه خیلی فراموش‌ناپذیر و باعث افتخار است که با اردن عالی تاجیکستان شرفیاب گردیدم. من حتی تصور نداشتم که روز لایق سزاوار چنین مکافاتی والا خواهم گشت. البته ما خوشنود از آنیم که نمایش مذکور محصول همکاری‌های سالهای زیاد جریان داشته میان کشورهایمان گردید. نتیجه منطقی شریکی مؤثر تاجیکان و فرانسویان جهت تحقیقات علمی و آرخئولوژی و تاریخ شناسی گشت. امیدوارم که نمایشگاه تاجیکستان به هدف و وظیفه‌های خود آید بر علا نشان دادن ثمره‌های کارهای انجام یافته و آشنا ساختن کشوری زیبا منظر و صاحب تمدن شما به جامعه فرانسه و اروپا رسید. این نمایشگاه متاسفانه به آخر رسیده ایستاده است، اما امید دارم که آن با تطبیق نقشه و آرمان‌های راهبریت کشورتان در دیگر دولت‌ها نیز ادامه خواهد یافت و اطمینان دارم مردم فرانسه و اروپا در مجموع بنابر این چاره‌بینی که آن را یک نوع راهنمایی سیاحان نامیدن ممکن است در آینده به تاجیکستان سیاحت‌های زیادی خواهند کرد. از فرصت مناسب استفاده برده بار دیگر شخصاً منتداری خویش را به پرزیدنت کشور دوست فرانسه محترم جناب عالی برای سرفراز گردانیدن با این مکافات اظهار سپاس نمایم. намоишгоҳ ва як силсила чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ ки дар маркази фарҳанги аврупо шаҳри париж баргузор шуд дар замони ҷаҳонишавӣ ва бархурди тамаддунҳо иқдоми бузургу саривақтист. зеро нафароне ки ба ин чорабиниҳо ташриф оварданд тоҷикистонро ҳамчун сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз, кишвари меваҳои шаҳадбор, соҳиби иқлими ҷолибу боду ҳавои тоза, дорои манзараҳои зебои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, пиряхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо, ҳайвоноту наботот ва урфу анъанаҳои мардумии нотакрор ва макони беҳтарин сайру саёҳат дарёфтанд ки ин замина мегузорад ба бедор намудани завқу таваҷҷӯҳи ташрифоварандагон ба омӯзиши фарҳанги тоҷикон ва дидан аз сарзамини биҳиштосои Тоҷикистон. Le musée Guimet à Paris nous propose un fabuleux voyage au pays des fleuves d'or. Le Tadjikistan et ses merveilles se révèlent ici dans l'écrin intime et délicat du musée avec des pièces qui pour la plupart n'avaient jamais voyagé. Que connaissons-nous vraiment de l'histoire de ce petit territoire montagneux ?